Ассалому алайкум ҳама тамошобинода. И абрашени тоқа духтарода дахл дора. Намехостам, ба худо намехостам бугум. Неки нав яка зан зад мега эми зан намиёвам, арӯси тоза намиёвам, духтари тоза намиёвам. Чӣ балотон задай? Духтари мактабхона мега мепирсид, мега нав мешавам, мерам интерес мекунам, мега ки парендошт, уша интерес мекунӣ, мега кальян ба кальян мегарда, иша интерес мекунӣ, иш парендора. Заибат каден, заибат биҷиқи ҳаму петака биҷиқе бишинен ва мегем бачаҳако фаҳмон мекунан, хубтон мекунан. Охи надидагиен ай мефоратон ки амхе кайф пайфа да ҳаёт бине нодидао била шукадӣ мебини амоамачира. ӯ одаме ки мегирад кальян ба кальян мебарад, ӯ намегирад да ҳаёт. Оқи падар биҷиқ бишӣ ба одамо зан биёванд. Салому алайкум моддао, яъне ки духтаро да комментария ҳарчи гуфтестен, инами дурӯғгура Аллоҳ бизанаш дар ин моҳи шарифи Рамазон. Дар бораи духтарои фаҳмидагим ки дута парен дора, мега ча нағз мебинам, не ки медонам ки намегирам, уша нағз намебинам, не ки мегирам. қатъи ҳардиш гап мезанам. Чихе? Ман ҳамата да назар надорам, кадомит ки ҳамхали твари оқи поқен, ҳамвода сахт мераса, ман медонам и чиза. Не ки кадоме ки духтари ҳамхали тозаи, хали худаш хид мекуна воз, так мега ҳои мара намега. Хали хитона бисёр донояк нагирен,